дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. шоир ва драманависи машҳури тоҷик Темур Зулфиқоров бо ордени шараф дараҷаи 1 қадрдонӣ гардид. озмуни ҷумҳуриявӣ чеҳраҳои арзандаи Тоҷикистонро муаррифӣ ва қадршиносӣ менамояд. маросими супоридани ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд. Маниша, ки барои идомаи таҳсил аз президент кӯмак хост, донишҷӯ гардид. сели роҳа тоза карда мешавад. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба ифтихори ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шоир ва драманависи машҳури тоҷик Темур Зулфиқоров бо ордени шараф дараҷаи 1 сарфароз гардонида шуд. таври Амидховар иттилоъ медиҳад, мукофоти давлатиро ба адиби маъруф Темур Зулфиқоров муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ тақдим намуд. ёдовар мешавем, ки Темур Зулфиқоров бо асари достони марги Амир Темур ба адабиёт ворид шуд. муаллифи беш аз 30 асари манзуму мансур аст, ки адади нашри онҳо беш аз 1 миллион нусха баршумурда шудааст. романҳои Темур Зулфиқоров дар бораи Хоҷа Насриддин, Умари Хайём, Иван Грозный ва дигарон ӯро шӯҳратманд кардааст. аз ҷумла асари ӯ Сафари заминӣ ва осмонии шоир унвони беҳтарин романи Аврупо 93 ва ҷоизаи Калитси Британияро дарёфт кардааст. асари тамсилҳои тиллои Хоҷа Насриддини Темур Зулфиқоров соли 2004 ҳамчун асари ҳунарии барҷастаи адабиёти рӯз сазовори ҷоизаи адабии Яснаи Полянна ва асари дигари ӯ Афъимори Марҷонӣ соҳиби унвони китоби беҳтарини сол гардида барои беҳтарин филмнома соли 1991 сазовори ҷоизаи Ҳордли Меррил дар Голливуд гардид. бо мақсади ҳавасмандӣ, муаррифӣ ва қадршиносии чеҳраҳои гуногун касб, ки давоми сол Тоҷикистонро дар дохил ва хориҷи кишвар муаррифӣ карданд, озмуни ҷумҳуриявӣ 100 чеҳраи муваффақ дар соли 2024 баргузор мегардад. озмун бо мақсади ҳавасмандӣ ва қадршиносии нафароне, ки дастовардҳои назаррас доранд, дар пешрафт ва рушди соҳаи худ саҳм гузоштанд, гузаронида шуда, ғолибон бо ҷоизаҳои Кумитаи тадорукот қадрдонӣ мегарданд. зери мафҳуми 100 чеҳраи муваффақ, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони вазорату идораҳо, хизматчони давлативу ҷамъиятӣ, варзишгарон, ҷавонону ихтирокорон, ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ, кормандони соҳаи тандурустӣ, блогерон, ҳамватанони бурунмарзӣ, журналистон ва тарғибгарони ғояҳои миллӣ, ки аз рӯи номинатсияҳои дар низомномаи озмун оварда шуда ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд ва баҳри рушди соҳаҳои интихоб намудаашон корҳои бузург анҷом доданд, дар назар дошта шуданд. дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд маросими супоридани ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба фаъолони хоҷагии халқи вилоят баргузор гардид. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни суханронии худ ҳозиринро бахшида ба 33-мин солгарди рӯзи истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон самимона муборакбод намуд. дар арафаи рӯзи истиқлоли кишварамон баргузор шудани чорабинии тантанавии супоридани ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят хеле рамзист, зеро ин қадршиносӣ барои онҳоест, ки дар пешравии соҳаҳои гуногуни иқтисодиву иҷтимоӣ, таҳкими ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ, сулҳу суботи доимии кишвар сарбаландона ва садоқатмандона хизмат намуданд. изҳори боварӣ карда шуд, ки фаъолон минбаъд низ тамоми донишу малакашонро барои ободии кишвар ва саҳмгузорӣ дар пешрафти иқтисодиёти кишвар равона менамоянд. ба гурӯҳи калони кормандони касбу кори гуногун ва фаъолони хоҷагии халқ дар вазъияти тантанавӣ ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд супорида шуд. Манижаи Муроди, духтари Истаравшанӣ, ки чанде пештар бо навиштани мактуб аз сарвари давлат хоста буд барояш барои идомаи таҳсил дар донишгоҳ кӯмак кунад, вагарна ӯро ба шавҳар медиҳанд, донишҷӯ шудааст. Манижа имсол мактаби рақами 5-уми деҳаи обҷивози шаҳри Истаравшанро хатм карда, барои идомаи таҳсил дар яке аз донишгоҳи кишвар ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супорид. аммо дар имтиҳон натавонист холи заруриро соҳиб шавад. дар пайи ин ӯ ба унвони сарвари давлат мактуб карда
аз роҳбари давлат барои мусоидат ҷиҳати идомаи таҳсил дар донишгоҳ кӯмак хост ва таъкид кард ки дар сурати марҳум шудан аз идомаи таҳсил ӯро ба шавҳар медиҳанд. бо гузашти бештар аз 1 моҳ аз ин муроҷиат модари Манижаи Муродӣ ба Азия Плюс ба шарти зикр нашудани номаш гуфт духтараш тавонистааст такроран имтиҳон супорида донишҷӯ шавад. Манижа дар марҳилаи дуюми қабули донишҷӯён тариқи маркази миллии тестӣ холи заруриро соҳиб ва ба факултаи таҳсилоти ибтидоӣ ва педагогикаи махсуси донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров ба гурӯҳи буҷавӣ дохил шуд. дирӯз ӯро ба шаҳри Хуҷанд бурда ба донишгоҳ гусел кардем. ҳоло дар хонаи яке аз пайвандонамон ҷойгир шудааст, гуфт мудари Манижа. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент селироҳаи деҳаи Мазор дар ҷамоати деҳоти Лоиқширалӣ тоза карда мешавад. ин селироҳа ки аз деҳаи Мазор то соҳили дарёи Зарафшон дар масофаи беш аз 12 километр аз байни заминҳои кишт ва боғу токзор убур мекунанд, ба асари селҳои харобиовари моҳҳои июн ва июли соли равон аз регу қум пур шуда ба роҳ хонаҳои истиқоматии ёрирасони сокинони деҳаи Мазор ва боғча, заминҳои кишту боғҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ зиёни ҷиддӣ ворид намуд. ҳоло бо ҷалби техникаи ҳозиразамон селироҳа ба хотири коҳиш додани хатари офатҳои табиӣ аз селовардаҳо тоза карда мешаванд. зимни бозид аз рафти тоза кардани селироҳа раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба масъулини шӯъбаи шаҳрии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд ҷамоати деҳоти Лоиқширалӣ барои назорати ҳамарӯза ба ин кор ва дар муҳлати кӯтоҳ анҷом додани он дастурҳо дод. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.